ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, имрӯз хабарҳо хеле зиёданд ва мо барои шумо муҳимтарин ва шавқовартарини онҳоро омода кардем. Барои ҳамин ба шумо тавсия медиҳем ки наворо то охир тамошо кунед. оғоз мекунем аз хабари деринтизор оиди вазни UFC. Чӣ гунае ки ҳамаамон медонем ташкилоти UFC аллакай чанд муддат мешавад ки муҳорибаи Ҷон Ҷонс ва Стипи Миочичро барои камарбанди муваққатии вазни вазин ташкил кардан мехоҳанд. Лекин ҳар дафъа бо ҳар гуна сабабҳо ин муҳорибаро ташкил карда наметавонистанд. Акнун шаби гузашта хабар баромад ки ташкилоти UFC дар ин кор нуқта гузоштанд ва дигар кӯшиш намекунанд ки ин муҳорибаро ташкил кунанд. акнун UFC нақша доранд ки рӯзи 4 март дар турнири UFC 285 муҳориба байни чемпиони вазни вазин Фрэнсис Нгану ва чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазни Ҷон Ҷонсро ташкил кунанд. Ва агар ки то он вақт Фрэнсис Нгану осеби худро барқарор карда натавонад ё ин ки бо UFC шартномаи нав баста натавонад, пас ташкилоти UFC муҳорибаи Ҷон Ҷонсро зидди Кёртис Блейдс ташкил мекунанд. мо бошад дӯстон умедвор мешавем ки UFC бо Нгану маслиҳат карда метонанд ва мо шумо билохира муҳорибаи Нгану ва Ҷонсро мебинем. Ва фикри худи шумо дӯстон, агар чунин муҳориба баргузор гарда ки ғолиб шуда метонем фикротона нависен. мо бошам мегзарем ба дигар хабар. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед. тобови ҷангори вазни ним сабуки UFC Арнолд Аллен чемпиони пешинаи вазни худ Макс Холлоуэро ба муҳориба даъват кард ва норозигии худро оиди муҳорибаи унвонии вазни худ баён кард. вақте ки онҳо муҳорибаи Яир Родригес ва Ҷош Эмедро барои камарбанди муваққатӣ эълон карданд, ма каме дар ҳайрат мондум. ма фикр кардам ки ма барои ин камарбанд муҳориба мегзаронам, чунки ма ғалабаҳои пайдарҳами зиёд дорам. ма дар вазни ним сабук 10 ғалабаи пайдарҳам дорам ва ма фикр мекунам ки ин дастоварди ма аз корҳои кардаи Родригес ва Эмед дида болотар аст. бисёри одамо мегӯянд ки ма бояд ки бо Макс Холлоуэ муҳориба гузаронам ва ма фикр мекунам ки ин муҳориба барои ма шавқовар аст. фикр мекунам ки ғалаба дар муҳориба зидди Холлоуэ эълони хеле калон мешавад. а камарбанди муваққатие ки барои он Родригес ва Эмед меҷанганд, онро бурда дар партовгоҳ партоянд, гуфтааст Аллен. хотиррасон мекунем ки чемпиони вазни ним сабук Александр Волкановский рӯзи 12 феврал бо чемпиони вазни сабук Ислам Махачев меҷангад ва дар ҳамон турнир Яир Родригес ва Ҷош Эмед барои камарбанди муваққатии вазни ним сабук муҳориба мегзаронанд ва ғолиби муҳорибаи онҳо рақиби навбатии Волкановский хоҳад шуд. шаби гузашта чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор ба Ҳабиб Нурмагомедов ҷавоб дода эълон кард ки ту тарсида гирехтӣ. ҳамаи чиз аз он оғоз шуд ки Ҳабиб Нурмагомедов дар Торонто бо мухлисони худ пресс-конференсия гузаронида чунин суханҳо гуфт: ҳозир дар дастаи мо ду чемпиони вазни сабук аз UFC ва чемпиони вазни сабук аз Беллатор аст ва ин чиз олиҷаноб аст. чанд сол пеш ма шунида будем ки чӣ гуна як шахс гуфта буд ки мо дар ин ҷо барои ҳамаро забт кардан омадагем ва акнун ма гуфтанем ки мо дар ин ҷоем ва мо барои ҳамаро забт кардан омадагем, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, ин суханҳои Нурмагомедов ба Конор Макгрегор дахл дошт. Конор Ҳабибро беҷавоб намонд ва дар ин суханҳои Нурмагомедов чунин ҷавоб дод: ма ҳоло ҳам ҷангиданро идома дода истодам. а нақшаи падари ту бошад то ба охир иҷро нашуд, чунки ту таслим шуда гирехтӣ бародар. ма ҳоло ҳам дар ҳамин ҷоям агар ту ин корро такрор кардан хоҳӣ. аммо тарси ту аз бой додан маънои онро дорад ки ту аллакай мағлуб шудӣ. чӣ қадаре ки метавонӣ гирез? дар охир мо ҳамаамон бой медиҳем. марг ҳамаи моро мегирад. ма аз ягон кас ба ғайр аз худо наметарсам, навиштааст Макгрегор. дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Конор Макгрегор ҳоло ҳам ин мағлубияти худро фаромӯш карда наметавонад ва реванш мехоҳад. аммо ин реванш намешавад, чунки Ҳабиб Нурмагомедов карьераи худро ба анҷом расонд ва ӯ дигар бар намегардад. лекин Конор Макгрегор имконият дорад ки бо дӯст ва шогирди Ҳабиб Ислам Махачев вохӯрад. аммо ин мавзӯи тамоман дигар аст. барои ҳамин фикр ақидаотона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.